салом алейкум ба ҳама. Хеле иншоалло ҳама каса созен хубен. Так нигоҳ кунед, силкаи бози таги ҳар як видео дастай медроим барои регистрация кардан. Ба ин ҳол ҳамаша шумо нишон медам. Вақте регистрация даромади Тоҷикистон бошед, ин таҷики самония автоматӣ ҳастай. поштатонро мезанед. мақсад ки поштатонро то'g'ri бизанед ки барои сума гирифтан дар ин пошта код мерава. ҷимайлтонро баъд парол мемонем. так парол ки мондем, добавить промокод медроим. промокодро мезанем. так промокода ки задем, мемона номер телефон, номерои телефонро мезанем ҳатман. готов, тамом регистрация. велосипеда. подтвердить. тамом уже регистрация мо гузаштем бе ягон проблема. хеле мебинем беҳадосонай. так инҷа тарзи пополнить кардам ки нигоҳ кунед, карто перевод на карту душанбести банк из хата алиф ҳамаш ҳастай. следующее видео тарзи сум пополнить кардан меша ба картои тоҷикӣ.